ملیس؟ چیزی شده است؟ کی هستی تو؟ از تو میپرسم کی هستی تو؟ تو زینب شنلی نیستی. جواب بده کی هستی تو؟ با پلیس زنگ میزنم. ایستو لازم نیست که زنگ زنی. به این هم خودم گفتنی بودم. چی رو با من گفتنی بودی؟ ها؟ چی رو؟ این سیر رو پنهان کردن دیگر معنی ندارد. کی هستی تو؟ ملیس. من زهرایم. نیست. اینجا چی باشد؟ این روزنامه زهرا است؟ این روزنامه در اینجا چی کار میکند؟ این 2 سال پیش گم شده بود. نه، تو زهرا بودن نمیتوانی. این غیر امکان است. تو زهرا نیستی. میدونم. با این باور کردن مشکل است. چهرم عوض شد. اینقدر وقت گذشت. ولی حقیقت همین است. من زهرایم.
امروز آن کمیسر بیشرم باز خودش را زیاشیناس کرده مرا دستگیر کردن خواست. پروا نکن دوست داشتم، به دست آن کمیسر بیشرم نمیافتم. تو در قلب من هستی. به راحت بخواب. دوست داشته از زهره را هیچ کس نمیرنجاند. محترم جماعت، در دین اسلام oila و oiladorӣ جایگاهی خاصه داشته بسیار مفهومی کلان دارد. oila با توی و نکاح برپا می گردد. در قرآن کریم خدا می فرماید که زنها را به نکاح خویش درآورید و با واسطه زنانتان خداوند فرزند نصیبتان می کند و رزق آنها را خدا فراهم می سازد. اما فرزند آدم بعداً ناشکری را به جا آورده نعمتهای خدا را انکار می کند. رسول اکرم در یک حدیث چنین می فرماید: نکاح این سنتی من است، خانه‌دار شوید، زیرا که من با زیادی امت خود نسبت دیگر امتها می فخرم. برادران جماعت مسلمین، امروز درباره oiladorӣ و عشق حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم خاتم الانبیا و حضرت خدیجه مادرمان برای شما کمی معلومات می دهم. باشد که خانه‌داری آن دو انسان مبارک برای ما و شما نمونه عبرت شود انشاءالله. آمین. جناب پیغمبرمان حالا به دنیا نآمده بود که پدرش را در 6 سالگی، مادرش را و در سن 8 سالگی بابایش را از دست داد. وقتی که پیغمبرمان در خردی یتیم شد، او را عمکش ابو طالب و همسر عمکش حضرت فاطمه نگاهوبین کردند. هر دویشان به حضرت پیغمبر تا درد یتیمی را احساس نکند پدر و مادری کردند. نسبت پیغمبرمان آنها رحمدلی، مهربانی به اندازه، محبت و فداکاری میکردند، آنگونه که از فرزندان خودشان دیده پیغمبر را بالا دانسته نسبتش مهری به اندازه داشتند. جناب پیغمبرمان از ایام کودکی و جوانیش از کارهای حرام دوری می جست. از بت‌های مکه و کارهای افلاس آن زمان دور ایستاده و حیات تازه را به سر می برد. اخلاق نمونوی داشت. همه بر راستکاری او باور داشت و در مکه به سوی او اشاره کرده امین می گفتند. او را هر کس محمد الامین صدا می زدند. عمکی پیغمبرمان ابو طالب تاجر بود. حضرت پیغمبر باشد برای یاری دادن او همراه کاروانی تجارتی به شام رفته می آمدند. در آن زمانها از مکه به شام
корвонҳои бузурги тиҷоратӣ мебаромаданд. ҳазрати хадиҷа модарамон нафари боваринокеро ҷустуҷӯ дошт ки ин корвонро ба шом бурда орад. он замон амаки пайғамбар абу толиб мушкилии моддӣ дошт ва хост ки ин корро пайғамбар бар дӯш гирад. шиносоии пайғамбарамон ва ҳазрати хадиҷа модарамон ҳамин хел оғоз ёфт. ҳазрати хадиҷа роҳбарии корвонашро бо боварии том ба ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам гузошт. ҷаноби пайғамбар қофилаи амонатие ки бар дӯшаш гузошта буданд ҳамроҳи ёрдамчии модарамон ҳазрати хадиҷа бо амният ба шом бурда ва ба Макка бармегаштанд. ин ҳодиса сабаб шуд ки модарамон хадиҷа ҳазрати пайғамбарамонро аз наздик шиносад. ёрдамчии ҳазрати хадиҷа ки номаш майсара буд ҳамроҳи паёмбар ба тиҷорат мерафт ва ҳангоми баргаштан дар бораи ахлоқи намунавӣ ва кору рафтори пайғамбар ба модарамон ҳазрати хадиҷа нақл мекард. ҳазрати хадиҷаи кубро ки ба бонуи ду олам маъруф аст 68 сол қабл аз ҳиҷрат ба дунё омадааст. хонаводаи ҳазрати хадиҷа аз хонаводаҳои бузург ва бо шарофати мардуми араб буданд. падари ӯ ҳувайлид ибни асади қурайшӣ ва модараш фотима духтари зоид ибни асам буд. ҳазрати хадиҷа дар фазилати ахлоқӣ бисьёр маъруф буд ки ба ин сабаб дигар занони араб ба ӯ ҳасад меварзиданд. ҳамин фазилатҳои ҳазрати хадиҷа сабаб шуд ки барои ҳамсарии паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам интихоб шавад. он ҳазрат бонуе буд хирадманд, дурандеш ва шарофатманд ва аз назари насаб аз бартарин занони қурайш буд. ӯ дар асари имтиёзоти ахлоқӣ ва иҷтимоии фаровоне ки дошт дар замони ҷоҳилият тоҳира ва саидатулқурайш номида мешуд. ҳазрати хадиҷа модари муъминон аз ҷумлаи занони комил, оқил, пойбанд ба диёнат ва бо иффату карим ва аз аҳли биҳишт буд. паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам ҳамеша ӯро мадҳу сано мекард ва аз дигар модарони муъминин бартар медонист. ҳазрати хадиҷа дуруди худо бар ӯ бод чунон мақоми болое дошт ки ҳатто худованд ба он ҳазрат салом расондааст. ривоят аст ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам вақте ки аз меъроҷ бармегашт ба ҳазрати ҷабраил алайҳиссалом фармуд: оё ҳоҷате дорӣ? ҳазрати ҷабраил алайҳиссалом арз кард: хостаам ин аст ки аз тарафи худо ва ман ба хадиҷа салом расонӣ. баъд аз ин ки ҳазрати хадиҷа модарамон аз мақомоти паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам бохабар шуд ва каромоти эшонро дид, бо он ҳазрат издивоҷ кард. аз сӯи дигар ҳазрати хадиҷа модарамон бо ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам пайванди хешовандӣ дошт ва насаби ҳарду дар падарбузургашон Қусай ба ҳам мерасид. ҳазрати хадиҷа ба ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам пешниҳоди издивоҷ дод ва ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам бо мувофиқати амакҳояш ин пешниҳодро пазируфт ва дар як ҷамъи хонаводагӣ ин издивоҷ сурат гирифт. ҳазрати хадиҷа на танҳо ҳамсари меҳрубон, фидокор ва дилсӯз барои паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам буд, балки пуштибони сиддиқу самимӣ барои ислом ва сабаби дилгармӣ ва оромиши хотири расули худо дар баробари фишорҳои аҳли қурайш буд. ҳазрати хадиҷа аввалин зане буд ки дини исломро пазируфт. ӯ аввалин зане буд ки намоз хонд. паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам мефармояд: бартарин занони аҳли биҳиш хадиҷа духтари ҳувайлид ва фотима духтари муҳаммад ва марьям духтари имрон ва осия духтари музоҳим ҳамсари фиръавн мебошанд. паёмбари ислом то охири умр хотираи хадиҷаро гиромӣ медошт ва пешгомии ӯ дар ислом ва ранҷҳову заҳматҳояшро дар ин роҳ фаромӯш намекард. ӯ рӯзе ба яке аз ҳамсарони худ фармуд: худованд ҳамсаре беҳтар аз хадиҷа насиби ман накардааст. вақте ки ҳама кофир буданд, ӯ ба ман имон овард
ва вақте ки мардум маро инкор мекарданд ӯ тасдиқ мекард ва вақте ки дигарон маро маҳрум сохтанд ӯ дороии худро барои ман харҷ кард ва худованд фарзандҳоямро танҳо аз ӯ бароям рӯзӣ кард. ҳазрати хадиҷа модарамон 3 сол қабл аз ҳиҷрат ва дар моҳи рамазони соли 10-уми беъсат андаке пас аз берун омадан аз шиби Абу Толиб ин дуньёро падруд гуфт ва ӯро дар кӯҳе ки дар болои Макка қарор дошт ба хок супориданд. ҳазрати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам ҷанозаи ӯро хонд ва худ ӯро дар қабр гузошт. ҳазрати хадиҷа модари муъминин ва ҳазрати Абу Толиб амӯи пайғамбар ҳарду дар ҳамон сол вафот карданд. он сол барои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам яке аз солҳои сахттарини ҳаёташон буд ва он солро омул ҳузн яъне соли мотам ва андӯҳ номид. худованд зиндагии мисли пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам. муҳтарам ҷамоат, пайғамбари худо расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам фармуданд: оғозкунандаи ҳар ҷанг ситамкор мебошад ва ситамкор шикаст хӯрда аст. яъне ҳар инсон ва ё лашкаре ки нахуст шуда сабаби оғоз ёфтани ҷанг гардад, бешак ӯ мағлуб мешавад. пайғамбари ислом ҳеҷ гоҳ оғозкунандаи ҷангҳо набуд ва дар ҳар муҳорибае ки иштирок мекарданд, танҳо дар баробари лашкари муқобил худро муҳофизат менамуданд. таърих гувоҳ аст ки дар тамоми ҷангҳое ки расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам иштирок карданд, шумораи фавтидагон ба 1000 нафар ҳам баробар нашуданд. яъне чӣ аз тарафи мусалмонҳо ва чӣ аз тарафи душманони ислом, дар тамоми ҷангҳое ки расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам иштирок карданд, агар ҳамаи кушташудагонро ҳисоб кунем, ба 1000 нафар ҳам намерасанд. аммо имрӯз бо ном ва шиорҳои ислом ҷавонон ва мусалмонҳои нодонро сӯистифода карда, гурӯҳҳо ташкил намуда, бар зидди ҳамдигар онҳоро мешуронанд ва ҷангҳоеро ташкил мекунанд ки боиси фавти садҳо ҳазор мусалмони дигар мегарданд. имрӯз қариб дар ҳар давлате ки мусалмонҳо зиндагӣ ба сар мебаранд, ҷангу ҷидол ва парокандагӣ аст. душманони ислом иттифоқи муслиминро ба нифоқ табдил доданд ва ояти шарифаи муъмин бародари муъминро низ аз ёдҳо маҳв карданд. худованд дар сураи Оли Имрон ояти 103 мефармояд: ва шумо ҳама ба ресмони худо чанг занед ва пароканда машавед ва неъмати худоро ки бар шумо зиёд кунед, ки чун душмани якдигар будед, пас миёни дилҳоятон улфат дод ва ба неъмати худо бо якдигар баробар шудед ва бар лаби чоҳе аз оташи ҷаҳаннам будед, пас шуморо аз он бираҳонид. худо ҳамчунин нишонаҳои худро бароятон баён мекунад, то бошад ки роҳ ёбед. аз ҳамин ҷудоӣ ва парокандагии мусалмонҳо истифода бурда, бо дасти худи мусалмонҳоро несту нобуд мекунанд. расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам дар ҳадисе фармуданд ки уммати ҳазрати Мусо алайҳиссалом ба 71 гурӯҳ, уммати ҳазрати Исо алайҳиссалом ба 72 гурӯҳ ва уммати ман яъне мусалмонҳо ба 73 гурӯҳ тақсим мешаванд. аз инҳо ҳама аҳли дузах аст ба ҷуз як гурӯҳ, яъне танҳо як гурӯҳ дар роҳи рост аст ва боқимонда ҳама дар гумроҳианд. ва давоми ҳадис чунин аст ки он гурӯҳи наҷотёфта касоне ҳастанд ки аз суннати ман пайравӣ мекунанд. имрӯз тамоми гурӯҳҳо ҳар яке иддао доранд ки суннати асосии пайғамбарро мо риоя мекунем ва ҳар гурӯҳе бо равиши худ шодмон аст. худованд дар сураи муъминун дар ояти 52 мефармояд: ва ҳамоно ин миллати шумо аст, миллати якто, ва ман парвардигори шумоям, пас аз ман битарсед. ва дар ояти 53 ҳамин сура мефармояд: пас умматон кори худро дар миёни хеш мутафарриқ ва пора пора сохтанд, ҳар гурӯҳе бо он чӣ наздики онҳост шодмонанд. аз каломи худо бармеояд ки ҳамин парокандагӣ ва ба гурӯҳҳо тақсим шудани мо ҳаст ки имрӯз заиф ва нотавон шудаем. пас бародарон иттифоқ шавед
ба хотири ин дунёи дурӯза зиндагии абадиро аз дастmadиҳед. Дӯст бошед, иттифоқ бошед, шукронаи неъматҳои худоро ба ҷо оред. шукрона кунед ки худованди мутаол мову шуморо аз нестӣ ба ҳастӣ овардааст ва аз пайвастан ба гурӯҳҳои террористӣ ки дар зери ливои ислом корҳои бад анҷом медиҳанд ва дар ҷангҳои беасосу кушторҳои мардуми бегуноҳ иштирок меварзанд ва ҷони худро низ дар ин роҳи хато фидо мекунанд, худдорӣ намоед. муҳтарам ҷамоат, имрӯз дар бораи ҷанги хандақ барои шумо маълумот медиҳам. дар соли 5 ҳиҷрат баъд аз ҷанги бадр ва уҳуд, мушрикони Макка ва дигар қабилаҳои араб ҳамроҳ бо яҳудиҳои Мадина маслиҳат карда барои аз рӯи замин решакан ва нобуд кардани мусалмонҳо сипоҳе ки аз 10,000 нафар иборат буд ташкил намуда ба сӯи Мадина равон шуданд. овозаи ин хабар ба расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам расид. ҳамон замон асҳоби худро барои машварат ҷамъ овард. паёмбари худо гуфт: ба ман хабар расид ки мушрикони Макка бо сарварии Абу Суфиён лашкари 10,000 ташкил карда барои нобуд кардани мо меоянд. шумо дар ин бора чӣ гуфтанӣ ҳастед? баъзе аз саҳобаҳо гуфтанд ки ба муқобили онҳо баромада меҷангем. баъзеи дигараш гуфтанд ки қувваи мо камтар аст, бояд дар Мадина бимонем ва худро дар дохил муҳофизат кунем. саҳобаи бузургвори расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам Салмони Форс, худо аз ӯ розӣ бод, маслиҳат дод ки дар самти кушодаи Мадина хандақи васеъ канда шавад, зеро хавфи ҳуҷум танҳо аз ҳамин тараф аст. дигар самтҳои Мадинаро кӯҳпораҳо муҳофизат мекунанд. душман танҳо аз тарафи шимол ҳамла оварда метавонад. паёмбари ислом ин пешниҳодро пазируфт ва кандани хандақ яъне чуқуриро оғоз карданд. ҳангоме ки сипоҳиёни Макка ба Мадина расиданд, хандақи бузургеро диданд ва ҳайрон монданд. чанд бор кӯшиш карданд ки он чуқуриро убур кунанд ва ҳамла оваранд, аммо муваффақ нашуданд ва дар он тарафи хандақ барои худ хаймаҳо сохтанд, бо ҳам машварат карданд. шабона пайкеро ба назди яҳудиҳои Мадина равон карданд ва хостанд ки яҳудиҳо аз дохил ба мусалмонҳо ҳамла кунанд. аммо мусалмонҳо аз ин хабардор шуданд ва пеши роҳи яҳудиҳоро низ гирифтанд. мушрикон чанд рӯз дар он тарафи хандақ монданд, фикр мекарданд ки ин чуқуриро чӣ гуна убур кунанд. ва мушрике бо номи Амр ибни Абдивад ба назди хандақ омад ва ба овози баланд ба сӯи мусалмонҳо хитоб кард: кадоме аз шумо бо ман меҷангед? саҳобаҳои паёмбар бо ҳамдигар мегуфтанд: пас Амр ибни Абдивад ин аст, чӣ бару бозуе дорад? дигаре мегуфт: шарҳи паҳлавонияшро шунидаем ки шутурро бо як дасташ боло мебардошт. Амр ибни Абдивад инсони бадҳайбате буд ки худаш танҳо бо шумораи зиёди одамон меҷангид ва онҳоро мағлуб месохт. овозааш бошад дар тамоми нимҷазираҳои араб паҳн шуда буд. ӯ мусалмонҳоро масхара карда фарёд мезад: кадоме аз шумо бо ман меҷангед? кӯ биёед шуморо ба он биҳиште ки орзу мекунед равон кунам? паёмбари худо ба асҳобаш гуфт: кадоме аз шумо бо Амр ба ҷанг мебароед? саҳобаҳо ҳама хомӯш буд, магар ҳазрати Али ибни Абу Толиб, худо аз ӯ розӣ бошад, пеш баромад ва гуфт: ман омодаам бо Амр биҷангам. паёмбари худо чанд маротиба такрор кард ва танҳо ҳазрати Али пеш баромад. паёмбар гуфт: Али ин Амр аст. ҳазрати Али гуфт: ман омодаам бо ӯ биҷангам. ҳамин тавр паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам ҳазрати Алиро ба оғӯш гирифт ва дасти муборакашро ба сари ҳазрати Али гузошта дуо кард ва ба ӯ иҷоза дод ки ба он тарафи хандақ рафта бо Амр биҷангад. ҳазрати Али бо Амр ибни Абдивад рӯбарӯ шуд. обрӯи мусалмонҳо он замон ҳама дар дасти ҳазрати Али ва обрӯи мушрикин дар дасти Амр ибни Абдивад буд. ҳеҷ кас боварӣ надошт ки ҳазрати Али Амрро мағлуб мекунад. Амр ҳазрати Алиро дида масхара карда мегуфт:
дилам барои ту месӯзад. магар дар байни мусалмонҳо ягон инсони пурқуввату калонсоле набуд ки ту ҷавонро барои ҷангидан бо ман равон карданд. ҳамин тавр ҷанг оғоз ёфт ва ҳазрати Алӣ худо аз ӯ розӣ бод амри бадвоҳимаро шикаст дод. садои такбир баланд шуд ва ҳазрати Алӣ обрӯи мусалмонҳоро ҳифз кард. мушриконе ки бо амр менозиданд сархам ва дар тааҷҷуб афтоданд. ин буд ки малоике бо номи Ризвон фуруд омад ва ба паёмбари ислом саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам гуфт: ла фато илло Алӣ, ла сайф илло зулфиқор. нест ҷавонмарде беҳтар аз Алӣ ва нест шамшере беҳтар аз зулфиқор. ва рӯзе тӯфони шадиде бархест ки хаймаҳои мушриконро канда парешон кард ва ҷуз роҳи фирор дигар чорае наёфтанд. ҳамин тавр мусалмонҳо дар ин ҷанг бо ёрии худо пирӯз шуданд. худоё кулли мардуми мусалмонро дар ҳифзу амонат нигаҳбон бош ва ҳамеша нусрату пирӯзиро бар мо насиб бигардон.